салому алайкум пири кор. Инами ангура дуюм соли афзоиша амира шумо вардавдем. Хато накунам ё президенти ё шоҳона боша. Хаб баче немефаҳмидагим он ба шакл даровардем. Масъалаи хомтокша пурс мегум. Амира як маслиҳат медодем. Ҳамҷа ду тақсимиш кардагим. ҳозир ҳар як қисмашда тақрибан 10 донаи духтагӣ инам хеле ана нукош да ҳосил дора. Иштам ҳам хеле агар ҳисоб кунем хеле на як дута ҳар як 30-40 сантиметр дроз шидагие. баъд яктаи мева духтагие, ангур духтагие. хуб ҳамира хомток карданаш ям маслиҳат мебарам. навдои таҳша полни бизанем, холӣ кунем, чихалӣ кунем. баъд ваш я таи дига иш чие аватаре деки дар назарам ки ягон дуна надухта ин хеле на кам кам пайдош дисё дертар медодаи чихеле ки қайга интизор шем аватара медухта боша ки рам я хомток кунем. ҳамиҷа ям маслиҳат медоди акай Искандаршо. хайш ҳами дамский палчики мегем чӣ мегам чӯ чиштари худмонай ишам неки хеле ҳар як чизда ята духтагие иш камтара. ҳай бо яму қаламча кардагим ака якта дутаи неҷа я дутаи иш қаламча яму қаламча кардам преша кард. баъд шинондум шон ака маслиҳат ҳами ки ака амра хомток як маслиҳат медодем.